аъзоёни ҳизби демократи тоҷикистон дар анҷумани навбати худ дигарбора Саидҷаъфар Усмонзодаро раиси ҳизб интихоб карданд. ба тарафдории Саидҷаъфар Усмонзода ки аз соли 2012 раҳбари ин ҳизб аст 69 вакил овоз доданд. 9 вакили дигар аз рақиби ӯ Абдуҷаббор Юлдошев раиси дафтари ҳизби демократ дар вилояти Суғд ҷонибдорӣ карданд. теъдоди аъзои ҳизб дар ҳоли ҳозир ҳудуди 20 000 нафар гуфта мешавад. масъулони ҳизб дар баробари ҳукумат худро мухолиф медонанд ва мӯътақиданд ки пешниҳодҳои онҳо ба назар гирифта мешавад. ҳизби оппозитсияи конструктивӣ эълон кардани мо маҳалли асосиаш ин аст ки мо ба ғайр аз эрод гирифтан пешниҳодҳои худамонро пешниҳод мекунем, зеро ки эродро ҳама гирифта метавонанд, вале пешниҳоди ҳалли масъала вазифаи ҷомеъи ҳар як ҳизби сиёсӣ аст. бархе аз таҳлилгарон мегӯянд ҳизби демократ ки дар оғози солҳои 90 дар саргаҳи ҷунбиши истиқлолхоҳии тоҷикон қарор дошт ва раҳбарони гузаштаи ин ҳизб аз чеҳраҳои саршиноси сиёсии ҷомеъа буданд, ҳоло ба як ҳизби кисагӣ табдил ёфтааст. мунтақидон мегӯянд ҳизби демократи тоҷикистон ҷойгоҳаш дар арсаи сиёсии тоҷикистонро аз даст додаву пуштибоне дар байни мардум надорад ва амалан ба як сояи дигари ҳизби ҳокими халқи демократӣ табдил ёфтааст. баъзе сиёсатшиносон назар доранд ки ин ҳизб вобаста ба ормонҳои демократӣ дар ҷомеа бештар масъулият ҳис кунад. мувофиқи мақсад мебуд ки ин ҳизб бо дар назардошти номаш бештар ба масъалаҳои такмили низоми сиёсӣ, таҳкими ниҳодҳои демократӣ ва таъмини шаффофият дар мақомоти ҳокимияти давлатӣ ва умуман арзишҳои демократӣ ҳимоя кунад ва пешгом бошад, зеро ки дар робита ба демократия ва ормонҳои демократӣ ки аз конститутсия ва ӯҳдадориҳои байнулмилалии Тоҷикистон бармеояд, дар ҳоли ҳозир масъалаҳо ва мушкилиҳои зиёд вуҷуд доранд. ҳизби демократи тоҷикистон соли 1990 ташкил шуда аз ҳизбҳои оппозитсионӣ ба шумор мерафт. ин ҳизб аз соли 2005 баъди боздошт ва ҳабси роҳбари собиқаш Маҳмадрӯзи Искандаров вориди мушкили ҷиддӣ шуда дар давоми 12 соли ахир 2 дафъа пароканда шуд. соли 2013 вазорати адлияи тоҷикистон ба баҳси дохилии ҳизбӣ ки ба 2 ҷабҳа ҷудо шуда буданд нуқта гузошт ва ҳизбро ба раҳбарии Усмонзода эътироф кард. ҳамон сол Усмонзода вориди интихоботи президентӣ шуда райи кам ба даст овард. вай дар интихоботи моҳи марти соли 2015 вакили маҷлиси намояндагон интихоб гардид. шодмон Ятим, Хуршеди Ҳамдам, Озодӣ, Душанбе.